салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардора азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, классҳои худтонро дариқ надорен, дастгириро фаромӯш накунед, падилиса кунед то ки дигаронам хабардор бошанд. имрӯз бениҳоят маълумотои хуб ба шумо дастрас мекунем аз канали Ройгон Авиа. нархномаи билетҳои автобуса, яъне аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон мефаҳмед ва нархномаи мошинои сабукрава такси, яъне аз Федератсияи Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон, яъне шумо дастрас мекунед ва инчунин нархномаи билетҳои ҳавопаймо, яъне самолёта шумо дар моҳи июл ва август пешниҳоди шумо мегардонам ва шумо мефаҳмед ки нархҳо чанда, яъне официални нархҳои самолёт авиакомпанияҳо нархҳоро чандӣ кардагиянд, на ин ки авиакасса яъне нархҳоро мемонад, балки авиакомпанияҳо нархи билети самолёта чанд кардагиянд ва дар як рӯз 10 маротиба официально шумо бояд хабардор бошед ки нархи билети самолёт яъне поёну боло мешавад, яъне қимати арзон мешавад. ва ногуфтанам бардораи азиз, пеш аз оне ки ин маълумотҳоро шумо дастрас мекунед ва худи дирӯз буд нафарое ки занг задан ва шикоятам кардан дар бораи авиакассаҳои фейковӣ. ба ҳамин хотир видеоро то охирша тамошо кунед, маълумотҳои хубро имрӯз шумо дастрас мекунед. авиакассаҳои фейковӣ гуфта, яъне ҳамон нафароеро дар назар дорам ки яъне маълумот, яъне саводи кофӣ надоранд, хондагӣ нестанд ва наметавонанд тарзи билети ҳавопайморо дуруст пур карданша. ва дар ин ҳолат нафаре пайдо шуд ва занг зад, шикоятам кард ки бисёри авиакассаҳо яъне билетҳошро наменависанд ва отказ кардаистанд. ду кӯдаки хурдакаке ки айдусола поён дошта ва мехоста ба ҳамроҳи оилааш ба Тоҷикистон равон кунад ва дар ин ҳолат бисёри авиакассаҳо муроҷиат кардааст ва гуфтянш ки шумо бояд як одами калон дига пайдо кунед ки то ки мо билети шуморо як кӯдактона дар номи як каси дига оформид кунем ва фақат як кӯдак метавонад бурда оилаи шумо. ва ин нодуруст аз сабаби савод надоштанашон, аз сабаби маълумоти пурра надоштанашон, ба ҳамин хотир бисёриҳо отказ мекунанд. вақте ки шумо ду кӯдаки айдусола поён дорем ва мехоҳем ки ҳамроҳи худтон гирем, бе ягон маъмуният шумо метавонед ки дар худтон яъне оформид кунед ҳар ду кӯдакотона ва харидории билет кунед, хо ба возвращение на родина боша, хо ба загранпаспорт, фарқе надорад, ягон мушкиле надорад. яъне дар ин ҳолат шумо метавонед ки фарзандои худтона дар худтон оформид кунед, якташа фақат ҷо қатъӣ мешавад ва яктаи дигаш яъне билетиш ройгон мешавад, фақат збор мегирад авиакомпания Урал ва Somon Airda ройгонай. Автобус ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа мешавад через пересадка, яъне аз Ташкент пересадка мешавад то Хуҷанд, нархҳо айни ҳол 8000 рубл шудагай ва мошинои сабукрао ки боша айни ҳол прямои душанбе таксиҳо ҳастанд, Kia Rio, Solaris, Toyota Camry. нафароне ки мода муроҷиат мекунанд ва мехоҳанд ки ба мошинои худшон сафар кунанд ба нархи баланд, дар ҳақиқат мо ин гуна одаморо яъне отказ мекунем ва билет наменависем. айни ҳол 10000 рубл, яъне нархи билети мошини сабукрав. ва инчун боша билетҳои самолёт ки боша, яъне кулоб ҳаста 17000 рубл сар мешавад то 19-20-21000 рубл ва душанбе ки боша Внукова ҳаста билетҳош арзон шудагай ва душанбе 18500 19 то 21000 шумо метавонед дастрас кунед. ва инчунин билетҳои бохтар ҳама рӯза чихеле ки пештара буд аз Шереметова, яъне парвоз ин хел нест, яъне дар як ҳафта 2-3 рейс мешавад ва билетҳошам ки боша ай 17-18 то 23-25000. айни ҳол ай 17 билетҳои самолёт сар мешавад то 25000 шумо метавонед харидорӣ кунед. бардораи азиз, вақте ки ай 12 сола поён шумо фарзандотона билет харидорӣ мекунед, фақат Somon Air дар 50%. бисёриҳо занг мезананд, мисол мегӯянд ки 50% бояд бошад. не, дар ҳақиқат 50% нест ҳамаи авиакомпанияҳода, фақат Somon Air аст 50% ва инчунин Уральские авиалинии аз 70 то 80% мегирад, UTair ам боша мисли Уральские авиалинии ва ин нархҳоро авиакассаҳо намемонанд. ягон авиакассе ки шумо яъне харидорӣ мекунед, авиакасса нарха монда наметавонад. авиакасса фақат метавонад ки яъне авиакомпания, официални авиакассаҳое ки кору фаъолият мекунанд, инҳоро фақат яъне авиакомпания процент метиҳад. 2%, 5% то 7% баланди баланд. бисёриҳо комментариҳода менависед
авиакассаҳо яъне билета қимат мефурӯшанд ё ки арзон савдо мекунанд, яъне авиакасса мисли бозор нестай бародаро. Яҷа дар хотир гирем ки авиакасса нарха аз пеши худаш монда наметавонад. Яъне ин официални авиакассаҳо дар дахл дора, кадомое ки официални кор мекунанд, ин чизоро мефаҳманд. Ва нафарҳое ҳастанд ки мисол сайтҳои интернетӣ қадри кору фаъолият мекунанд, дар ин ҳолат сайтҳои интернетӣ метавонанд, яъне ҳамун комиссияи худшона ки вақте билети шуморо оформид мекунанд, шумо муроҷиат мекунед ба онҳо ва ё комиссияи худшона мегиранд. Но ҳақиқат надорад ки билети шумо оё меброяд ё ки намеброяд. Дар ин ҳолат шумо эҳтиёт бошед ва ҳамун нафарҳое ки харидорӣ кунед ки мешиносед, медонед ва ҳамавақт связ дар хати шумо ҳастанд ва шумо яъне ӯ инсонро мешиносед, пайдо кардани ҳамон инсон осонтар аз шумода. Рақамҳои официални Ройгон Авиа +7 309 826 84 85 +7 925 899 86 81. Яъне дар болои экран мемонам. Ин рақамҳои официални яъне канали Ройгон Авиа. Ройгон Авиа ин яъне номи канал ай бародаро. Я айнан автобусҳои ширкати яъне Хуҷандтранссервис. Ширкати Хуҷандтранссервис хизматрасонӣ мекунад. Яъне ин фирма налог меспорад ҳам дар Федератсияи Россия, ҳам дар Тоҷикистон. Автобусҳо айни ҳол пересадка қати рафтаистанд. Ташкент, Хуҷанд. Яъне котельники Ташкент, аз Ташкент пересадка қати то Хуҷанда. Яъне сешанбе, ҷумъа рейсо мешавад. Хоҳишмандое ки мехоҳед ба автобус сафар кунед ва шароит надорен ки билети самолёт харидорӣ кунед, метавонед муроҷиат кунед ва билетҳои худтонро дастрас кунед, аз автовокзали котельники сафар кунед. Мошинои сабукрав 8, 10 то 12 ҳазора мешавад. Хоҳишмандое ки мехоҳед мошини сабукрав қати сафар кунед ба Тоҷикистон, метавонед муроҷиат кунед ба канали Ройгон Авиа. Ва инчунин нафарҳое ки билети самолёт мехоҳед харидорӣ кунед, фарқе надорад. Бисёриҳо савол метавонанд ки возвращени на родина қати мешавад билет гирифта. Албатта возвращени на родина қати шумо метавонед ҳам билети ҳавопаймо харидорӣ кунед аз канали Ройгон Авиа ва инчунин билети автобус ҳам метавонед харидорӣ кунед, билети мошини сабукрав ҳам шумо метавонед ки харидорӣ кунед ва сафар кунед озод ба Тоҷикистон. Нафарҳое ки шумо шаҳрвандии Федератсияи Россияро доред ва загранпаспорти Федератсияи Россияро надоред, шуморо бисёриҳота ба самолёт яъне аз самолёт мегардонанд. Ва шумо дар ин ҳолат яъне роҳафтода набошед. Шумо метавонед ки озод яъне сафар кунед ба мошини сабукрав ё ин ки ба автобус. Загранпаспорти Тоҷикистон дошта бошед мешавад. Ва нафарҳое ки шумо документ надоред, хабардор бошед бародарои азиз. Нафарҳое ки бе документен, яъне шумо дар мигратсионкотон яъне работа хат кашидагин ва аз 1 моҳ гузаштаги аз срокуш ва шумо патент кардагӣ нестед. Дар ин ҳолат шумо огоҳ бошед ки аз 3 то 5 ҳазора раъда шумо расход мекунед. Ва баъзе постҳое ҳастанд ки яъне маблағи шуморо намегиранд ва дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо депортатсия кунанд ё ки штрафтон нависанд ё ки адел барандтон. Бародарои азиз, аз ягонтаи шумо ман барои документҳои шумо яъне маблағ талаб намекунам. Яъне ягон бора маблағ гирифтагӣ нестам ки ё ки шуморо гуфтагӣ бошам ки шумо ман дар ани қисм метем, ман барои беҳуҷҷат будани шумо ҷавоб метиҳам. Шумо фақат ба кассара мебиёед, дар касса фақат яъне маблағ яъне нархи чипта чанд сум ки аст, фақат пули чиптаро меспорем ва шуморо пешакӣ огоҳ мекунам ки агар ҳуҷҷат надошта бошед, раъдан қисм қатитон гирен ки расход мекунем. Маълумот барои багаж, яъне нафарҳое ки мошини сабукрав шумо сафар мекунед, багажҳои шумо аз 15 то 20 кило 1 сумка метавонед гиред ва нафарҳое ки ба автобус сафар мекунед аз 20 то 30 килора шумо метавонед ройгон яъне багаж гиред 1 сумка, то ки худтона дар сарҳадо яъне дар границаҳо мушкил нашавад, бардошта битонед, ба хотире ки дар Узбекистон яъне шумо лента мегзаронед сумкаотона. Ба ҳамин хотир яъне ҳамун чизе ки шумо аиҷа харид мекунед яъне дар Тоҷикистон ҳастай. Мухтараш ки шумо соҳ саломат рафтен, расиден, аз ҳамун ҷо харидорӣ мекунед. Ҳамаи яъне чизе ки дар Федератсияи Россия аст, дар Тоҷикистон ҳам ҳаст ва ба нархи дастрас шумо метавонед харидорӣ кунед. Бародарои азиз, дастгириро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариқ надоред, падилисияро фаромӯш накунед, то ки дигарҳоро ҳам хабардор бошанд. Ба ҳадди имкон ҳаракат мекунам ки ба зангҳои шумо ҷавоб гардонам ва инчунин ватсапда яъне бисёриҳо менависен, галасавой равон мекунед. Ба ҳадди имкон ман ҳамаи шумода ҷавоб метавонам.